ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар мавзӯи нархи билетҳо барои моҳи сентябр аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия чӣ қадар маблаға дар бар мегиранд мефаҳмонем. Мо дар ин маврид гарчанде ки аллакай мавзӯъ кардагӣ ҳастем, лекин аз сабабе ки ҳар рӯз дар канали мо обуначиҳои нав пайдо мешаванд ва савол пешниҳод мекунанд, ба ҳамин хотир хостем ки як бори дигар дар ин мавзӯъ гап занем ва мавзӯе ки имрӯз дар бораш мо гап мезанем дар дигар мавзӯъҳо гап задагӣ нестем, махсус оиди супоридани тестай ва нархи билетҳои моҳи сентябр. Аллакай ба ҳама маълум аст ки аз Федератсияи Россия шаҳри Калуга нархи билетҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд ва Кӯлоб арзон шиданд. Яъне ки аз 5000 рубл сар мешаванд то 8000 рубла дар бар мегиранд. Мо дар ин маврид видео кардем ва бисёри нафарҳо савол доданд ки оё мешавад ки дар фурудгоҳи Калуга рафта тести худмона биспорем? Чӣ хеле ки дар аэропорти Жуковский ё ки Домодедово мерен тест меспорен, пас аз 2 соат ҷавоби тестон меброяд, лекин мутаассифона дар Калуга ихе нестай. Дар Калугарам мешавад ки шумо бирен тест биспорен, вале дар ҳоле ки шумо тест меспорен дар фурудгоҳи Калуга, пас аз 24 соат тести шумо тайёр мешавад. Ба ҳамин хотир шахсиятҳое ки агар тест споридагӣ набошанд, дар фурудгоҳи Калуга супориданӣ бошанд, расчётона бигирен ки шумо ҳамун рӯзе ки билет дорен, ҳамун рӯз рафта тест спорида дастрас карда наметонед. Як рӯз пеш мерен, тестона меспорен, 24 соата тайёр мешавад, тестона мегирен, баъд метонед ки парвоз кунед бирен. Ё ки мешавад берун аз Калуга, мисол дар Москва ё дар дигар шаҳрҳое ки шумо қарор дорен, тести худтона биспорен, дастрас кунед, баъд ба фурудгоҳи Калуга бирен. Ногуфта намонад ки бояд тести споридагитон на зиёда аз 72 соат боша. Агар ки аллакай ҳамун теста шумо гирифта бошед, 72 соат гузашта боша, ӯ тести шумо дига ба кор намеояд. Ана ҳамин нозукиёро ба назар бигирен. Ва билетҳо барои моҳи сентябр аз дигар фурудгоҳҳо, яъне ки Домодедово ё ки Жуковский ба шаҳри Душанбе прямои рейсҳо арзон шидагӣ ҳастанд. Аз аэропорти Жуковский ва Домодедово нархи билет шурӯъ мешавад аз 16500 рубл то 18500 рубла дар бар мегирад. Ва ин нархномаҳое ки ҳастанд, ғайри ин нархномаҳо шумо ишан ба назар бигирен ки бо тест мегирен, тест меспорен, пули теста алоҳида меспорен. Ва оиди нархномаҳои аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россияра мо дирӯз видео карда гуфта будем, вале шахсиятҳое ки агар надонанд аз Ҷумҳурии Тоҷикистон билетҳо арзон шидагиянд, барои ҳамво хотиррасон мекунем ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия прямои рейсҳо ба Москва 4800 сомон шидагиянд ва ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия 3500 то 3800 сомона дар бар мегирад. Ва агар шахсиятҳое ки аз 4000 қимат дастрас карда бошанд, ҳамин қаша ба назар бигирен ки агар шумо дастрочна билет гирифта рафтанӣ бошед, қиматтар мегирен. Вале агар имрӯз бирен ба охирои моҳа билет хариданӣ бошен, билет ба шуморо арзон меғалта. Айросиярам ҳамин хеле, агар ки билета барои 2-3 ҳафта паса гирифтанӣ бошен, мумкин 16000 рубл ё 14000 рубл биғалтатон аз аэропорти Жуковский ва Домодедово. ин буд маълумот дар бораи нархи билетҳо барои моҳи сентябр аз Тоҷикистон ба Россия ва аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.